дар соҳаи маориф ва дар соҳаи тандурустӣ. маҳдудиятҳо барои кору фаъолияти муҳоҷирон ворид кардесям. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён Тиҷей. Информатсияи нав аз ҷониби раиси Думаи давлатии Русия чӣ пешниҳоди нав шуд ба маълумоти шумо мерасонем. Чхеле ки медонед, дар Англия корҳои мавсимӣ ҳастаи ва шаҳрвандои тамоми дунё метавонанд ки сафар кунанд, кору фаъолият кунанд. Барои уҷа сафар кардан шумо бояд анкетаҳои худтона аввалан пур кунед. Барои пур кардани анкета ман рақаме ки дар рӯи экран мемонам WhatsApp дорад. Бинависонед ва анкетаҳои худтона пур бикунед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Раиси Думаи давлатии Русия хостори қатъи фаъолияти муҳоҷирон дар соҳаи маорифу тандурустӣ шуд. Гуфта мешавад ки то имрӯз тақрибан 20 минтақаи Русия муҳоҷиронро аз кор дар соҳаҳои гуногун манъ кардааст ва раиси Думаи давлатии Русия хост ки тамоми муҳоҷирон дар соҳаи маориф ва тандурустӣ кору фаъолияташон манъ карда шавад. ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки дар бархе аз кору фаъолияте ки шаҳрвандои хориҷӣ дар Россия машғул мебошанд, баъзе шаҳрҳош маҳдудият ворид кардагиянд ва иҷозат наметиҳанд ки дар ҳамун бахшҳо шаҳрвандои хориҷӣ кору фаъолият кунанд. Ва боз имрӯз раиси Думаи давлатии Русия як пешниҳоде кард ки дар соҳаи маориф ва дар соҳаи тандурустӣ дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷира кору фаъолият карданашон маҳдудият ворид кунанд, яъне ки дигар иҷозатшон натиҳанд. Раиси Думаи давлатии Федератсияи Русия ба ақидаи ӯ маориф ва тандурустӣ соҳае нестанд ки ҷалби муҳоҷирон мақсаднок бошад. Аз Вазорати меҳнат талаб намудааст ки рӯйхати касбҳоро барои додани иҷозатномаи истиқомат дар Русия асоснок кунанд. Ҳамин тавр аз 1 январи соли 2025 чунин манъкунӣ дар Москва ва аз 1 март дар Омск амал хоҳад кард. Пештар онро дар Якутия ҷорӣ карда буданд. Яъне ки аллакай аз соли 2025 аз 1 январ дар Москва ва Омск бигем ин маҳдудиятҳоро боз ворид мекунанд, мавриди амал қарор мегирад. Бигем зиёда аз 20 минтақаи Федератсияи Русия мешавад аллакай ки маҳдудиятҳо барои кору фаъолияти муҳоҷирон ворид кардесанд. Ва тамоми маҳдудиятҳое ки ворид кардагиянд дар инҷа гуфтанд ки аз 1 январи соли 2025 қувваи қонунии худашонро пайдо мекунанд. тамошобинони азиз ва гиромиқадр, акнун камтар комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат тамошо кунед. Ягон нафари шумо бихоҳем ки границаи Қазоқистон бирен бо нархи арзон ва дастрас. Рақами телефоне ки дар рӯи экран мебирояд, метавонед ки занг бизанед, муроҷиат кунед ва мошинаи комфортни одамои боваринок шуморо соҳ саломат ба хости Худованд бурда мерасонанд, боз аз граница мегзаронанд. Мақсуд нависондай: салом акаи Сорбон. барои чӣ дар ҳамин хидмо ба мошин ба дарсҳо рафтан мумкин нестай? Ба донишгоҳ дар назар дорам. ҳар як чиз ба худаш ҳар як ҷо оиннома дорад. мутобиқи оинномаҳои худмон ҳамин чиз манъ мебошад, яъне ки дар донишгоҳ ба воситаи мошин рафтан манъ кардагиянд, дар оиннома омадагияи чиз. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум акаи Соломон. вақте ки ду бача бошӣ, якташ дар хизмат бошад, дуюмгиша ба хизмат мебаранд ё ки не? дар ҳолате ки ду бача бошед, не, то дигари омаданша вайша ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон. барои ЗАГСа бекор кардан бояд куҷо муроҷиат кунем? ҳамун ҷое ки зиндагонӣ мекунед, мақсад ноҳияи Хитон, ба суди ҳамуҷа рафта ариза пешниҳод мекунед ва мақсад протсесса дар ҳамуҷа пеш мебаранд. Абубакр нависондай: ассалому алайкум. созен ака тинҷен, саломатиё соз ҳама. ай Москва, Тоҷикистон омадем 23 числои август. боз 3 сентябр гашта Москва омадем. моя аз аэропорти Домодедово гардонданд. гуфтанд видварения шумо 3 моҳа маҳкам. мо метонем 3 моҳ пас рафта. метонем 3 моҳ пас рафта, лекин аз ҳама хубаш ки пеш аз рафтанатон як бор даниёи худтона проверка кунед, барои ҳамин хел сарсон ва саргардон нашидантон. видварения яъне ки запрет на въезди 3 моҳа дорем шумо. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон. ман як бор рафтам Россия, аз аэропорт гардонданд. бобрам мегзарам, ягон қоғаз надоданд, ма и паспорт ма ҳичи назаданд. баъзе ҳолатҳое ҳастае ки ягон чиро причина накарда просто мегардонанд аз рейс ва дуюмбора вақте ки сафар мекунед, бале имконият бисёртаре ки мисол обратно шуморо бимонанд ки Россия ворид бишавем.
Як нафари дигар нависондаи салом акаи Сорбон. Ҳамин ҳозирам дар аэропортҳо телефонҳоро мекофта бошанд ё ин ки не. Тафтиши ҳуҷҷатҳо, тафтиши телефонҳо, тафтиши паспортҳо, умуман дар аэропортҳо, дар сарҳадҳо хеле ки пеш буд, ҳозирам ҳамун хел мондагӣ ҳастае. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон. Нархи патент соли 2025 чанқа мешида бошад. Оли соли 2025 қариб ки омадак, баъдан официали нашр мешавад. Пешакӣ ҳеҷ кас намедонад, 2 моҳ 3 моҳ пеш ин чиза муқаррарам кардагӣ нестанд ва аз пеши худмонам ҳеҷ чиз гуфта наметонем ки примерно ин ҳамин қадар баланд мешавад ё ки дигар қадар мешавад. Аммо вақте ки биромад баъд ҳанеқ мешавад. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон. Нафаре таги почаш рост бошад ва хизмат даъватш мекунанд ё ин ки не. ин гуна нафарҳо аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. Тамошобинони азиз ва гиромиқадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.